салом алайкум дӯстон ва бинандагон ва мухлисони шабакаи мо. Инак дар навори имрӯзаи мо бо хоҳиши дили баъзе подписчикҳо боз як гили дигар бо валик. Дӯстони азиз, видеоро то охира тамошо мекунем ва дастгириро фаромӯш накунем дӯстон, чунки дастгирии шумо пешравии мо ва касоне ки дар канали мо меҳмонанд метавонанд даромада обуна шаванд ва аз видеои ояндаи мо бохабар бошанд ва касоне ки нав видеои моро тамошо кардестанд метавонанд дар канал даромадаи видеои пешина тарзи коркарди амигила тамошо кунанд, ба чуна ягон чи биомӯзанд. Тарзи ранг тайёркунӣ ва задан ҳамаш сиёнка кардагӣ дар канал партофтагиам дар видеои пешина ҳасте ҳамаш. Ва дӯстон, касоне дар ҳамин хел ремонт маъқулаи мақсад ҳамин намуди гил метавонанд дар номерҳои болои экран мондагӣ занг бизананд. Нашоти нарх навоз шақшақ мекунем ва агар имкониятш боша ҳамин видеои моро дар имо ё ватсаптон подлиса кунем, боз хубтар мешавад, чунки дастгирии шумо барои мо хеле муҳим аст дӯстон. ва инак гила мо задем, тамом кунем, видеоро тамошо кунем то охира ва фикри ақидаи худтонам метавонед дар комментария бинависонед. фикри шумо барои мо хеле муҳим аст дӯстон. ва касоне ки нав кора сар кардагиянд, ай удаи гилзанӣ намебуранд ё ки намефаҳманд тарзи коркарча, метавонанд дар ҳамин номерҳои болои экран мондагӣ занг бизананд барои тарзи коркар ва чӣ хел валик сабират кардан ё ранг тайёр кардан ҳамаша мефаҳмонем дӯстони азиз. ва боқӣ сарбаланд хонаобод бошед. Барои дастгиритон ҳазор раҳмат дӯстон.